ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Шаби гузашта UFC расман карди кохи сафедро эълон карданд ва биёед мебинем ки дар он кадом муҳорибаҳо баргузор мегарданд. Муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук чемпион Илия Топурия зидди чемпиони муваққатӣ Ҷейсон Гейҷи. Баъдан боз як муҳорибаи унвонии дигар Алекс Перейра зидди Сирил Ган барои камарбанди муваққатӣ вазни вазнин. Баъдан муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг Шон Омели зидди Айман Захабӣ. Муҳориба дар вазни сабук Маурисио Руфи зидди Майкл Чендлер. Муҳориба дар вазни миёна бо Никал зидди Кайл Догас ва муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук Диего Лопес зидди Стив Гарсия. Ҳамаи ин муҳорибаҳо рӯзи 14 июн дар кохи сафеди Амрико баргузор мегарданд. дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. Ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Роҳи сафед. Инак чанд соат пеш турнири UFC 326 ба анҷом расид ки муҳорибаи асосии ин турнир реванш байни Макс Холлоуэй ва Чарлз Оливейра шуд. Муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ки дар он Оливейра ба Макс тамоман шанс надод. Чарлз бо бартарии калон пирӯз шуда соҳиби камарбанди BMF шуд. Аз ҷониби Оливейра ин баромади беҳтарин зидди чунин ҷангвар ба монанди Макс Холлоуэй буд. Лекин дӯстон, аз нуқтаи назари BMF ин муҳорибаи хеле дилгиркунанда буд. Ҳозир мефаҳмонам ки барои чӣ. Ташкилоти UFC камарбанди BMF-ро барои ҷангварони дурахшон сохта буданд ки онҳо танҳо дар стойка занозаниро дӯст медоранд. Яъне барои муҳорибаи Хорхе Масвидал зидди Нед Диаз. Аввалин соҳиби камарбанди BMF Хорхе Масвидал шуда буд ки баъдан ӯ карьераи худро ба анҷом расонид ва ташкилоти UFC муҳориба байни Гейҷи зидди Пориеро барои камарбанди BMF ташкил карданд ки дар он Гейҷи Пориеро нокаут карда соҳиби ин камарбанд шуда буд. Баъдан муҳорибаи Холлоуэй зидди Гейҷиро ташкил карданд ки Холлоуэй Гейҷиро нокаут карда соҳиби камарбанди BMF шуд. Ва акнун Чарлз Оливейра дар муҳориба зидди Холлоуэй соҳиби ин камарбанд шуд. Ва дӯстон, агар ин муҳорибаи рейтингӣ мешуд ё муҳорибаи чемпионӣ мешуд, пас ягон кас ба Оливейра ягон чиз гуфта наметавонист. Лекин дар муҳориба барои камарбанди BMF чунин баромади ӯро хуб қабул накарданд ва акнун бисёри мухлисо ӯро танқид карда истоданд, ҳатто ситораҳои UFC. Конор Макгрегор дар Твиттер чунин суханҳо навишт: муҳорибаи хеле дилгиркунанда, ма дар ҳайратум. Чарлз, баромади хеле бад. Саратро аз шарм ба поён фарор. Ба ӯ ин камарбандро насупоред. Агар UFC хоҳад, ма Чарлзро шикаст медиҳам, навиштааст Макгрегор. Ҳамза Чимаев: ин муҳорибаи хеле дурахшон буд. Ха. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинед, ҳатто ҷангварон аз ин ҷанг розӣ нестанд ва ин танҳо ба он хотир аст ки муҳориба барои камарбанди BMF буд. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, агар ин муҳорибаи унвонӣ ё рейтингӣ мешуд, ҳама Оливейраро таъриф мекарданд, аммо дар чунин муҳориба мутаассифона ӯро танқид карда истоданд. Акнун биёед каме оиди фактҳои аҷиб гап мезанем. Оливейра чорум ҷангваре шуд ки соҳиби камарбанди BMF шуда тавонист. Муҳорибаи Оливейра зидди Холлоуэй аввалин муҳориба барои камарбанди BMF шуд ки дар он нокаут ва ҳатто нокдаун набуд. Боз Оливейра бори панҷум дар реваншҳо ғолиб шуд, яъне Чарлз дар ҳамаи реваншҳои худ пирӯз шудааст. Ва дӯстон, биёед ба ёд меорем ки Топурия ва Махачев Оливейраро чӣ гуна шикаст доданд. А худи Оливейра бошад бо дигарон чӣ кор карда истодааст. Ӯ Гамродро маҷбур кард ки таслим шавад. Ба Макс Холлоуэй тамоман шанс надод, лекин Топурия ва Ислам ӯро фавран шикаст дода тавонистанд. Аз ин ҷо мо шумо гуфта метавонем ки Топурия ва Махачев дар сатҳи тамоман дигаранд. Муҳорибаҳои пурраи ин турнир ва дигар турнирҳои гузаштаро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментарий закрепидшуда. роҳбари UFC Дана Вайт дар пресс-конференсия баъди турнири UFC 326 Арманд Сарукянро танқид кард. Биёд суханҳои ӯро гӯш мекунем. занозании Сарукян дар вақти гӯштингирӣ ба ман писанд наомад. Корҳои мекардагии Арман ба ман писанд нестанд ва ин чиз бисёр сабабҳо дорад, лекин ман онҳоро намегӯм. Ман мефаҳмам ки байни онҳо чӣ коре рух дода буд, лекин дуд бе оташ намешавад ва вақтҳои охир Арман бисёр дуд бароварда истодааст, гуфтааст Вайт. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Дана Вайт ҳоло ҳам Арманро набахшидааст. Дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.